Assalomu alaykum zabonamuzon. Rubrikаи тести китоби ҳазур як калимаро хати экспертҳо сар мекунем. Нами якум видео мешава. Ҳозир дастрас рафтесам, ай дастрас китобро мегирем ва рост пеши олим мерем. Олими ҷисенг бояд тамоман китобро надидагия. Китобро даст шуда метам прямой эфир ҳамаи фикрошро мегирем. Чиқаде ки гуфтем, акай олима ёфтем. Олимҷон Ҷураев, муаллими забони англисӣ, муаллифи блоги J-Sang. Ин насиб боша, ин реальна китобро дидаги нест тамоман. Ҳозир ман китобро инамиҷа дар пеши шумо айсумка ҳуй мекунам. Нигоҳ кунем китобчора. Китоба метемаш, акай олима ва фикроша мебинем. Чӣ мега? Акай олим рафти братан. Хоб, ҳазори як калимаи зарурӣ. Аз ҷониби якай сади пешниҳод шидаган. Ҳозир ман рости гап якум бора китобро қабидестам ва андешаҳои шаффоф, андешаҳои озод ман дар бораи китоб шумода мегӯям. Янде чӣ мегӯям? Яъне аз ҷиҳати эксперти, эксперт немнения мегӯям курсо. Якум эксперт хити братан. Якум ай пиштакиш тарка. Пиштакиш аблускаш, дизайниш нағзай. Фақат ҳамин шрифтҳои нами поёниш ман дар камтар махкул нестам. Минуси як. Ин ҳамин шрифтҳо ман дар махкул нестам. Окей, барои чӣ махкул нест? Чӣ гуноҳ кардем? Ака ин вобаста ба вкус айда. Чист аз ҷиҳати дизайн, ҳамин қати наё туғри нагирифтасан чӣ хеле? Карочи туғри нагирифт. Ин айдаш дар гап нест. Якум лайк. Ҷаш зури бад. Биё бор нишон тем. Ҷаш хеле топ чикай. Шти китоб топ чик. Ана ака дарин шавӣ мекунем, нигоҳ мекунем. Рафт. Бо як бор дигар такрор мекунем, андешаҳо бе ягон тағагиян, шаффофан, озодан. Якум бор насам дил деса. Бо тестояшон хоб сар мекунем. Чияй салом. Ин як гапои та одам буда. Биё маҷаб. Китобчаи мазкурум барои навомузон пешбинӣ шуда, чим кам хелем. Чанд калима дора, и так далее, тому подобное. Зури баъди паёми тайм ва ҳар гоҳе шудан ин китобчаи ки ман азиз кардам такрор кунем. Беҳтарин. Чанд калима? ҳазор як калимаро он надорам? ҳазор як калимаро он ҳисобиш хати. Масалан, биёфад калимаи water, об вода. During the day I drink a lot of water. Дар давоми рӯз ман бисёр об менӯшам. Яъне ҳар як калима транслитератсия ба ҳарфҳои кириллӣ ва тарҷума ба забони русӣ ва тоҷикию баъдан ҷумла. Мисолиш дар ҷумла як ҷумлаи як ҷумла. сифатҳои бу вобаста ба ҳиссаҳои нутқ ҷидо шидагана калимо. Категорияш камтара, яка ҳамаш нест не ки аввалда категорияш хати кардагим. Фаҳмо. Охириш чӣ дорад? Тестай чия гуфтӣ бо тестояш? Тестош баъди ҳар 100 калима. Баъди ҳар 100 пас калима. тестай. Ин ҳозир ман калимаи 100-ума мебинем. Хоб рафт. Тести чӣ? Хеле feeling. Fills a gap. Чанд намуд тест дорам? Feeling the missing words. Бе ман нишонсам бачода. Чанд калимаро яъне 100 калима пас мо тест бундагем. Ин то 100 буд мешава. Оля бор хафор аншонте. Со нигоҳ кунин. Иҷа 100 на нигоҳ кун. 100 калимаро. 100 ва як саҳифа тестай. Feeling. Румеки чанд намуд тест дорам? Ина тести дигариша бинем. Тест дигариш бо айш фарқ мекунад кам калия. Тест дигариш бояд бо дигар хел бошад. Ина де 100 ана ки тестиш. True or false. И уже аба чамор думай тарафи китоб ма там гу хай зурай? Дуруст нодуруст ай. True or false. Иҷа ҳами калимо ҳами халастан ё ки нестан? В принципе уже фаҳмо ай китоб чӣ дорад, чӣ надорад. Беҳтарин шунавидена китоби маро беҳтарин гуфт. бигем хеле ягон ҷош безеб нестаю, якчанд пешниҳод дорум ки метавонад ки ҳам китоба версия деша зури бад кунад. бача чӣ пешниҳодо боша? Якумиши ки ҳаминҷа мисоли як ҷумлаи мисол овардагия ку ҳаминҷа как минимум се ҷумлаи кӯтоҳ бошанд, се ҷумла бошад вобаста ай контекст ҷумла ай ҳар ҷода мисолаш дар бораи самолёт бошад, дигаш дар бораи кафе, дигаш дар бораи мошин. Масалан, тематикаи гуногун дар се ҷумлаи кӯтоҳ бошад. Акай олимҷон дар қошод ҷонум сетагӣ бисёри бад мешавад дар назари ман во не ки хай бачаҳо дар комментари нависанд ки сетагиш кунен мекунемаш чӣ бане. Дуюм пешниҳод ҳаме ки ҳамин китоб дист дошта бошад. Яъне аудиошам ба мисол метавонем ки ду намуда ду тарзи талаффузи англисӣ хати ҳам амрикоӣ ҳам англисии бритониёӣ ё ки як намудаш кадомаш мақул айтон ҳамура дист кунем ки ҳар як калимаша мисол забономӯзое ки вақт надоранд дар китоб хонида ё ки китоб адӣ нахонда просто мехоҳанд ки гӯш кунанд ҳамура яъне ҳамин китоб дискам дошта бошад ҳам тариқи аудиоиш бошад ҳамун дискак дар ин китоб пешниҳод шава хонанда. Масъалаи аудиош қабул ака уже кор кардесем дар ин масъала ҳал мекунем. Бо чӣ пешниҳод? Пешниҳоди ман қай? Киҷош махул нашид. Ин ҳамин шрифти намеҷаш, ин ҳамин алиш. Я шрифт мақул нашид. Ай дарунаш я бор кун нигоҳ кун. Шрифт мақул нашид, шрифти дириниш читабел не ай, зурай.
Тадам! Дуюм лайка гирифтем. مثلا چشم نمیزنه بهترین بعد نه چی کو پایان کتاب کو مثلا در فونی سفید یک و میره فونی کابوچا یا فونی چکنی زردک زردک اوکی این ای پروگرس بارش داد چی میگو جرانگ سپیدومتر ماشین کو سپیدومتر ماشین او سوستا خیلی زیاد چیدن زیاد چیدن پروگرس ان کریاتیو چی ماشینی بعد این معقول میشه سیوم لایکم گرفتیم بعد نه جدا همین لگاتیپی زبانموزا بگیرمش دادنی همین چیمون دادنی تای سپیدومتر دنه تای سپیدومتر مون خیلی سندرا 10 سکونتی دیگه داریم کتاب توصیه میتیم مردم دا یا کی نه یا کی دم شود کتاب 100% توصیه میتیم اگر ما زبانموز میشیدیم خودمون دورای استودنتی میشید چه نراست دیگه میخریم برای که در حقیقت کتابچه در کلی لازمیه به نهایت مهنت زیاد کردیم زنده باشی اکا تشکر می‌کنم وان سرفرازم این همه کتاب خود در جورا برای رکلام مسئول نمیتونه خیلی همه کتاب خود در پدرکا هیچ چیز هم نه اکسپرتی بود بچه‌ها نصیب باشه علم یکم آدم ما یگان 10 نفر زیاد نشون میتونم اکسپرت دا کتاب میبینن بعد باز با همون طلبایی که زبان آموزی که تمام انگلیسی نمیدونن با او نشون میدیم همتون دا برای کار نه موافقت